ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ. ҳама каса бардурои азиз чӣ хеле несозен, хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай, вақтотон хушеухи зинда бошене. Бардурои азиз, акия 10 минут гӯш кине ки мара чӣ рӯй кардагиан дар ҳамин видео ва чира чақчақ мекунем. Дар имрӯза навор як мошини Мерседес сечка рӯй кардагиан, бовар ки самолёта успед мекунада. мошини Мерседес сечка астай, замин рӯй кардагӣ нестане ки я 10 дона бизҳои фурӯшӣ рӯй кардагиан, бизҳои фасонане ки дар ин видео гапш мезанам. хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи шаҳри Туз, хонаи заминӣ фасонане ки дар ноҳияи шаҳри Туз будагӣ, квартираҳои арзонак астай дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе ва шаҳри Турсунзода. қизиқи видео ҳамие ки як комната квартира 130 000 сомонае. Ина як комната 130 000 сомон ва як хонаи замини дига 95 000 сомон. агар ягон кас хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан доред, дар номерои WhatsApp ма бинависед, ман барои харидорон рекламаи аҷоиботш мекунам. ва касе лайк мондагӣ нест дар ин видеои мо, як дона лайки бепла шалабан қати бизанед ки телефонтон нашкана. касе дар канали мо меҳмон бошен, форатон ки видеои нав ба нави ман мисол тамошо кунем, пропускат накунед каналда, имчеё кнопкаи подписатсияра шпин бигем биҷихен. ана ки мерем остуста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардани як компания хуба ба шумо тавсия метам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳамин территория дар бардор бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нарх бо маслиҳати ай бардор ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардор фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, яке навора сар кардам ба қизиқ исте гӯш кӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия. бихонага квартираи кадом этаже да форатон миёва мета 47 квадрате, ремонт коробка, ҳуҷҷатош 100%. нарша бардурои азизам 150 000 сомонӣ мега. агар ай номи канали Сауду ТЖ гап занед, бо шумода арзон мекуна. бихонага 150 000 сомон, кадом этаже да форатон миёва мета. агар мошинои 2011 боло боша, метонен ки болои сум битен, инами квартираи фасона бихарен. мегири бардурои азиз, я ремонтш мекунӣ, медорои зиндагӣ кардан мегирӣ. маълумотша дар бари экран навистагим, номерои телефонаш аст, занг зада маслиҳат кунед. бардурои азизам мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. як квартираи дига, иш бардурои азиз покиза ами евроремонт чиқатияда хулоса. мефорад хонаи коробка бигир, мефорад на замонавӣ шавги гӯш ки бардорад. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия. сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 71 квадратай, ремонташ навай, ремонти ба дараҷаи олиш кардагиан. овсвеч мега ҳаста, ҳуҷҷатош 100%, нархиш 300 000 сомонӣ меарзад. сехонага 4 этаж 300 000 сомон. агар харидор бошен, арзон мешавад. агар мошинои 2011 боло боша, метонен ки болои сум битен, инами квартираи фасона бихарен. ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам алиш мекадай. дута номерои телефон шамондагиам, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, агар шумо хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, номерои ма дар якум комментария закрепит кардагим. номеро ма ё аввали видеодам ҳастай, дар ҳамин суратам ҳастай. бардурои азиз, агар хона, мошин, квартира, гов, мол чизе ки барои реклама дошта бошед, дар номерои WhatsApp ма рӯй кунед, ман реклама мекунам. рекламаи зуруш мекунам да, хулоса иншоалло ки результат мета, нархш арзон боша. оз я пашка гап мезана, баъд хонаҳои заминӣ бизои фурӯшида мегзарем.
ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз. Мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. Кор дар компанияи Faberlic, компания беҳтарин барои занҳо. Мо онлайн кор мекунем, яъне аз хона набаромада дар назди фарзандонамон бо тариқи телефон метавонем пулкор кунем. Ман бо ду фарзанди хурдсолам аз хона набаромада пулкор карда истодаам ва метавонам ба шумо ҳам фаҳмонам, ёд диҳам корро. Ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро пурра карда мефаҳмонам. Духтаро ягон ҷои қиynиш нест. аз уҳдаи ин кор ҳама баромада метавонад. аз шумо фақат хоҳиши пулкор кардан духтаро, дигар ҳамаш номнавис шудану омӯзишаш аз тарафи компания ҳамаш бепул аст. хоҳиш мекунам танҳо занҳо нависед, барое ки кори мо фақат барои занҳо аст. ташаккури зиёд ба диққататон. дӯстони азизам, хаста набошед. мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. бардуро лайкора биҷихене ки ин мошини десен ана мошини фурӯшӣ Mercedes сечка будай. соли баромадаш 1999 сол. сӯзишвориш газ бензин кор мекардай. объём мотораш 2 литр, коробка механик, 6 моҳ ҳуҷҷат дора, балонош нав пачка, хадавой мотор коробкаш тенҷи бадай. мошин худаш тенҷи бад будай. бардурои азиз, касе бигира баракат меёва. қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини балхӣ, пешина калхозобод. нархиш 60,000 сомонӣ мега. бардурои азизам, марҳамат, на касе мошин хар бошен 60,000 сомон. Mercedes сечка, солаш 99 сол. номрои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кинед. аду бародар нависта буд ки хонаи арзон аз тарафи шаҳри Туз парто. гап нест бардурои азиз, на хонаи арзон мадароӣ кардагам, бо диққат гӯш кунед. ин хона десен замине қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, қишлоқи Ватан. 10 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ, ремонташ шкатур, стяжка, монтажи свеча кардагиам. бардурои азиз, ову свеч мега ҳастай уҷатор 100%, як кам аз санг ҳастай мега. як кам аз санг овардагӣ бидиян. нархша бардурои азизам арзон гуфтесай, срочни пулшон дар корай. нархиш 95,000 сомон. касе харидори аниқ бошен, бо арзон мешава. номрои телефонаш, номрои расияша имо WhatsApp ҳам дора, занг зада маслиҳат кунем. бачаё, ча мегзарем ба панҷум эълони имрӯза, бо диққат гӯш кунен. як бародар бардурои азиз, як устои зурай, устои тинкапонай, чӣ хеле ки дар ҳамин сурат десен, ҳамаи ҳамин коро ай дисташ меоя, ҳамаи ҳамин корора худаш кардагиай. бешухӣ устои фасонай, гӯш кунем бо диққат, ҳамаша гап мезанам. ана як бародар устои тинкапон будай, ҳама намудаш, мисол ҳама намудша дорум мега. чӣ хеле ки дар сурат десен, ҳамаи ҳамиҳо ҳастай. бардурои азиз, ана корош бо сифатай занг зада закас гирен. нархи навош як квадратиш а 110 то 120 сомонияй. ҳама расходшон аз ҳисоби худшонай. бардурои азиз, мақсад кадом шаҳр ноҳияеда ки бошен, ҳамаи расход аз ҳисоби худшон мераванд. ана кортона буд мекунад иншоалло. як квадрат 110-120 сомонӣ будай. ҳама шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мераванд. бардурои азиз, номрои телефонаш ҳастай, имо WhatsApp дора. касе да мисол ҳамин хеле устои конкретни дар кора, бардурои азиз, занг зада маслиҳат кунед. бардурои азизам, ана мегзарем ба шашум эълони имрӯза. як квартираи арзони дига мо дароӣ кардагиян. касе ки аз шаҳри Душанбе квартира харен, марҳамат, хушрӯ гӯш куненда. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Маяковский, дом 4 этажа. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дора. ремонти квартира нав кардагиян. ову свеч мега пастаяни ҳастай уҷатор 100%. нархиш 180,000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошен, ай номи канали Саудутиҷӣ гап занен, нашод нархиш бо чақчақ мекна. дута номрои телефоншам мондагим, номрои Тоҷикистоншам ҳастай, номерои Россияшдам ҳастай. номерои Россияшда WhatsApp, имо, Viber доштай. бардурои азиз, занг зада якхонага квартира дар 2 этаж 180,000 сомон бихарен. шаҳри Душанбе давдай. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. ана бузҳои фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 10 донай ҳамаша 7,000 сомон мега. ози худаш гап мезанаем бародар, бо диққат гӯш кунед. салом алайкум мардуми муҳоҷир, салом алайкум подписчикои Акай Саудутиҷӣ.
ма акаҷон як 10 дона буз дорум. 10 дона буз дорум, очабачай бисёрош, 5таш очабачай. мақсад ҳами астайда як 10 донаи оптум 7000 сомонӣ донаакирам гӯен савдо мекунем. мақсад ҳами ачи чӣ мекунем, бузо дар шаҳри душанбе гипразем даҳанд. хай бардурои азиз, ҳамин бародара гӯш кардем. хай бо мисол бо ман як камтар дига гап илова мекунам. ана дар шаҳри душанбе ҳам бардурои азиз 10 донай ҳамаша 7000 сомонӣ мега. чӣ хеле ҳам бародар гап зад. 10 дона 7000 сомон. агар хеле мисол дона донарам бигирен мефурӯша. се та номерои телефон шамондагим бардурои азиз, занг зада бузҳои арзона аз шаҳри душанбе бихарем. 7000 сомон ҳамаш будай. ана агар мисол дона донаам бигирен мефурӯша. занг бзанен, ай номи канали Саудутиҷи гап занен, шумо да муомила мекунам бардурои азиз. бачаёча, хоб навара ки мегзарем ба як квартираи арзони дига. И квартира десем бардурои азиз, ана нархаш арзонтар айне ки. хай мисол бо касе харидор бошем, мерен ай пеш ана квартирара мебинен, гӯш кунен да. И квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регар. Як хонага квартира дар 8 этаж қарор дорад, 46 квадратни метрай, дар дiyim микрорайони шаҳри Турсунзода будай. дом бардурои азиз навастройкай, ана як сурат шастай. хай бо мисол касе харидор бошем, мерен ай мисол ай пеш дирни беринша мебинен. квартира без ремонт коробка гуфтагиай. соҳиби квартира мега ки монтажаш ва шикатураш кардагӣ би тайёрай. хона дар сари раҳай. мақсад ҳами дом пеши раҳ да будай, пеши амонатбанк да шаҳри Турсунзода. нархиш 130 000 сомон арзон алиш мекадай. номерои телефонаш аст, харидорои аниқ занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азизам, ин буд навори хонаҳои фурӯши имрӯза. аз куҷое ки мошин, аз куҷое ки хона, аз куҷое ки квартира, аз куҷое ки бузҳои фурӯшӣ роҳӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. маъқул шид нашид як шеринар барои дастгирӣ кардани мо, барои меҳнатҳои мо. як дона лайки бепала биҷихен. касе дар канали мо меҳмон бошен, форатон ки видеои маро якимин шида тамошо кунен, каналда подписатсия кунен. ва гапа бисёна мекунем, касе то охири видео рақатима чақчақ када тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. агар ягон кас хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, номерои ма дар якум комментария ва аввали видеода номерома мондагим бардурои азиз. фақат ана дар ватсапш бинависен. ма да мисол ана беҳтарай да ватсап да бинависен. ма барои харидоро чизе ки роҳӣ мекунен, хона, мошин, замин, квартира чизе ки роҳӣ мекунен, барои харидоро рекламаи зуруш мекунам. дӯстони азиз, хай то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар як ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен, дасти кама набинен. дастгирии моро фаромӯш накунен. шерои нар, хай яка.